салом алейкум дӯстони азиз, мехоҳам дар бораи собун ва шири биз дар шумо маълумот бидиҳам. Дар ҳамин Туркия собун ай шири хар, ай шири биз бисёр машҳур. Дар инҷа одамо собунҳои ба шири хара мехаранд, истифода мебаранд, сарошона мешӯянд, собуни ай шири хар рӯ мешӯянд. Мора хай таъбумон намекашад ки ба шири харша бихарем, ба шири биз мегирем. Барои шустани рӯ фоидаҳош бисёр калонай, пӯсти рӯро бисёр хушкӣ мекунад, барои ҳами пӯсти рӯи сухой, барои пӯсти рӯи рӯғанӣ рӯро бисёр нарм мекунад, барои ҳарқи пришӣ, барои доғам ира мешӯянд, баъдан барои рехтани мӯи сар. Бисёр шунидагием ки одамо бо собуни ба шири хара барои имена рехтани мӯи сар гирифта сарошона мешӯянд. Ҳар вақте